ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дару экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. довталаб барои камарбанди вазни миёна Дрикус ду Плесси пеш аз муҳорибаи унвони зидди чемпион Шон Стрикланд ваъдаи калон дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. лагери тамринии мо ба анҷом расид. аз ҳама марҳилаи вазнини омодагиҳо ба анҷом расид. рӯзи 21 январ шумо версияи беҳтарини маро мебинед. миннатдории калони худро ба ҳамаи мураббиҳоям мерасонам, ба дастам ва ҳамаи онҳое ки дар ин лагер бо мо буданд. имрӯз мо парвоз мекунем то ин ки чизе ки аз они мост ба даст биёрем барои онҳое ки бо мо буданд ва барои кишвари худ Африка. ма ваъда медиҳам, ё ин ки ма камарбанди вазни миёнаи UFC-ро ба хона меорам, ё ин ки ма дар он ҷо мемирам. барои ин корро кардан, гуфтааст Ду Плесси. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Шон Стрикланд ва довталаб Дрикус Ду Плесси аллакай саҳарии 21 январ дар турнири UFC 297 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. тобови ҷангори вазни сабук UFC Майкл Чендлер боварӣ дорад ки рақиби дар пеш истодаи худ Конор Макгрегорро ба нафақа равон мекунад. фикр мекунем ки ман охирон шахсе мешавам ки бо ки ӯ муҳориба мегузаронад. ӯ дар муҳорибаҳо бой дода буд, аммо то ҳол мо дидагӣ нестем ки ӯро азоб дода бошанд. ӯро дастин пория шикаст дод ва баъд Конор осеб гирифт. албатта ки дар якум муҳориба низ пория ӯро шикаст дода буд, аммо ма ӯро чунон шикаст медиҳам ки агар ҳатто ӯ баргаштан хоҳад, пас шавқи мухлисон аз ӯ нест мешавад, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон, дар ин ҷо каме Чендлерро ислоҳ мекунем ва мегӯем ки Конорро ба монанди Ҳабиб ҳеҷ кас задагӣ нест. Ҳабиб бо ӯ бозӣ кард, ӯро азоб дод ва баъд маҷбур кард ки таслим шавад. ин корро Ҳабиб ва Нед Диаз карданд. аммо агар ки мо оиди бартарии калон гап занем, пас танҳо Ҳабиб бо бартарии калон ӯро шикаст дода буд. дӯстон, шаби гузашта рақиби навбатии варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов дар ташкилоти UFC маълум шуд. акнун расман Муҳаммад Наимов бо рекорди 10-2 муҳорибаи навбатии худро зидди Эрик Силва бо рекорди 9-2 рӯзи 23 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Мексико мегузаронад ва ин муҳорибаи онҳо дар вазни ним сабук яъне 66 кг мегузарад. айни замон Муҳаммад Наимов дар UFC 2 муҳориба гузаронида дар ҳар дуяш пирӯз шудааст. ана рақиби ӯ Эрик Силва бошад дар UFC ҳамагӣ як муҳориба гузаронидааст ва бо тариқи сабмишн шикаст хӯрдааст. Эрик Силва айни замон 36 сол дорад ва тарафи сахтии ӯ ҷиу-ҷитсуи бразилӣ аст ки ӯ аз 9 ғалабаи худ 4-ро бо тариқи сабмишн ба даст овардааст. 3 ғалабаи дигарашро бошад бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва як ғалабаи дигар бо қарори доваро. ана аз бохтҳо бошад, пас ҳар дуи бохтҳои ӯ бо тариқи сабмишн буданд. акнун Эрик Силваро муҳориба зидди варзигари ҷавони тоҷик Муҳаммад Наимов интизор аст ва мо албатта ки ба Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. шумо бошад дӯстон, дар зери ҳамин навор Муҳаммадро дастгирӣ кунед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.